ин хел кучатҳои дар кулок, дар стаканчик, ёш кучатҳои майдаша, ёшам дар фурӯш дорем. Хеле объёми калонда дорем, чанд ҳазори дар кор боша ҳаста. Ино кучат бисёрай. Ира вақти шинонданаш баъди як ҳафта сар мешавад. 1 апрел мешавад, ёра шинонда мешавад. Ҳозирам мешавад шинондаву ов боша, ариқода ов омада боша, ина ёшам мешавад шинонда. Ҳанами хел кучатҳо дар фурӯш аст. Ай майдаш то калонша ҳаст дар фурӯш. Кучатҳо ина 10 сантиметри, 15 сантиметри мешавад. Дар фурӯш мебонем. Ҳанами хел 15 сантиметр, 10 сантиметр. Ҳанами қадар шид. Уже ина меёд тайёр аед барои фурӯш. Ҳанами хел кучатҳо тайёрае ҳамаш. Ҳанами хел тайёр шид. Уже ира мешавад заминда бишнони. Ҳанами хел. Ҳанами хел кучатҳо ҳама тайёрае. Ҳана.